ҳудуди 2 моҳ аст ки дар шаҳри Душанбе ҷоми шаҳрдорӣ оид ба футбол бахшида ба истиқбол аз Иди Наврӯз баргузор гашта истодааст ва инак дар арафаи Иди Наврӯз бозиҳои ниҳоӣ дар инҷо баргузор гашта истодаанд ки мо раванди онро дар барномаи футболи тоҷик барои шумо пешкаш мекунем. ҳоли ҳозир дар ин майдон дастаҳои мирзочӯли ноҳияи рӯдакӣ ва дастаи ургудмаҳаллаи шаҳри бохтар барои мақоми сеюм бозӣ доранд ва баъд аз ин бозии ниҳоӣ ва асосӣ дар варзишгоҳи асосӣ баргузор мегардад. барои ба даст овардани медалҳои нуқраи мусобиқа ҳарду даста ҳам хело мубориза бурданд ва ин бозӣ ахиран бо ҳисоби 2-0 ба нафъи дастаи Мирзочӯл ба анҷом расид. баъд аз чанд лаҳза инҷо бозии финалӣ миёни дастаҳои айнии ноҳияи рӯдакӣ ва калхози Россияи шаҳри Душанбе баргузор мегардад. ҳоли ҳозир дастаҳо омода ҳастанд ки ба машқҳои пеш аз бозӣ бароянд ва дар ин фурсат мо албатта кӯшиш мекунем ки бо сармураббиёни дастаҳо як суҳбате ҳам дошта бошем. مسابقه هر سال جام شهرداری فدراسیون فوتبال شهر برگزار می‌گردد. البته عینی چند سالی که مسابقه هست در این مسابقه اشتراک میکند. 3 کرات دارنده جام است. البته دیگر دسته ها با مقابل دسته عینی خیلی سخت بازی میکنند. البته بازی ها وزبین بود. بالای برفتان بچه‌ها بازی کردند و مشکلات رو گذاشتیم و امروز به فینال برآمدیم. با فینال رسیدن مشکل بود؟ بله چی با مشکل نیست. برای آنکه هر یک کمانده که مثال در اینجا به فینال میبارد بسیار کوشش میکنند که میخواهند که همین کوبک را به دست گیرند. هدف شما هم همین است؟ بله چی بانه هدف ما همین است که باید ما امروز باید یکم جلو گیریم. حریف هم میدونه که چقدر پرقوت است؟ بله حریف ما خیلی هم آدم‌هاش را میشناسیم برای آنکه خطی اینها بسیار بازی کرده ایم و میدونیم که چه خیلی بازی میکنند. دسته شما هم دسته با تجربه است زیرا در اینجا قریب هر سال اشتراک میکنند. بله دسته ما خیلی هم با تجربه هستند برای آنکه ما طول چند سال است که با هم بازی میکنیم و میدونیم که این فینال چی نمود بازی میشود. از بازی چی رو انتظار شدن ممکن؟ غلبه فقط غلبه. حریف هم میدونید چگونه حریف است؟ بله حریف بیاد پرقوت. خب کدام بازی بیشتر نقش بست در خاطرتون؟ کدام بازی مشکل بود تا این بازی؟ بازی یک 8 فینال میگه مقابل دسته ریگر بیاد وزن‌تر بیاد. برای چی وزن؟ های بیاد تیاری سختی اومده گیرن برای بازی وزن. این مسابقه اینک حدود 30 سال است که برگزار می شود و آن توانسته است که چندین فوتبال بازان را به فوتبال کسبی هدایت نماید.
ин сол дар ин мусобиқа 14 даста иштирок кард. Дар ду гурӯҳ мо вайро тақсим кардем, ду гурӯҳ 7 дастаӣ. Ана чӣ хеле ки шумо мебинед, дар финал дастаҳои айнии ноҳияи Рӯдакӣ ва дастаи Колхози Россия шаҳри Душанбе бозӣ мешавад. мусобиқаи мазкур аслан маҳдудият надорад ва дар он дастаҳои хоҳишманд метавонанд ки ширкат кунанд. ин мусобиқа аслан мусобиқаи кушод аст ва ҳар нафаре ҳар дастаи аниқтараш мехоҳад метавонад иштирок кунад. бале дар ин вай маъмурiyat ҳамаи дастаҳое ки дастаҳои ноҳия шаҳри Душанбе, дастаҳои корхона ҳама метавонанд ки иштирок кунанд. ба ҳар сурат маҳдудият дар бозингарон дастаҳо ҳаст. ҳаст корти бозингар ва протоколе ки пеш аз бозӣ мо дастаҳо пур мекунам вай иваз намешавад. Дар давоми ҳамаи мусобиқа корти бозингар вай доимӣ ҳаст, вайро мо сол то сол нав мекунем. Мумкин ягон даста ба бозингарҳои ҳирфавӣ дастаҳои лигаи якум ва дуюм дар ин мусобиқа иштирок кардан афсус ки ман аст. чаро афсус? бояд онҳо бозӣ кунанд. ҳаваскорону вай инҷа бозингарҳое ҳастанд ки сину солашон аз 40 зиёд рафтагӣ. мукофот ҷоизавӣ, фонди ҷоизавиш чӣ хел аст? Федератсия футболи шаҳри Душанбе амин 2 сол аст ки мукофотпулӣ ин сол 6000 сомониро ташкил медиҳад. барои тамошои ин финал мухлисони зиёде омада буданд ва барои дастгирии дастаҳои худ ба қавле ба ҳама лавозимот мусаллаҳ шуда буданду ҳанӯз то оғози бозӣ шавқунашон варзишгоҳро пахш мекард. чунончи гуфтем, бозии финалӣ дастаҳои Колхози Россияи шаҳри Душанбе ва маҳаллаи айнии ноҳияи Рӯдакиро ба масири ҳам овард. дар дақиқаҳои аввали бозӣ дастаҳо хатти дифоъи якдигарро ба қавле истиқбол мекарданд, аммо ин амал дору дароз идома накард ва Колхози Россиягиҳо тавонистанд ки ҳосили истиқболи худро ба гол табдил бидиҳанд. акнун бозӣ ранги дигар гирифт ва дастаи айнӣ дучанд ҳуҷум мекард то ҳисоби бозиро баробар кунад. онҳо ҳисобро баробар карданд, аммо то ин барои як дағалӣ довар як бозингари онҳоро бозибадар кард ки ин ҳолат баҳсу мунозираро ба миён овард. голи айнигиҳо бошад ва итмоми қисми аввал рост омад ва дастаҳо бо ҳамин ҳисоб ба танаффус рафтанд. дар бораи корти сурх бигӯем, аз нигоҳи шумо корти сурх буд ё на? аз нигоҳи ман бале корти сурх буд, барои ин ки ҳамун ҳолате ки агар мо баргардонем ва аз нигоҳи вар аз нигоҳи вар ё ки аз нигоҳи яъне ҳолати такрорӣ агар нигоҳ кунем, дар он ҷо муайян мешавад ки ин корти сурх аст. хуб, аз дуюм қисмат чиро интизор шудан мумкинад? Ба ҳар сурат як даста як нафар кам бозӣ мекунад. ин бозӣ финалир аст ва ман фикр дорам ки на он қадар ин таъсири худро мерасонад. Ман фикр дорам ки на он қадар зиёд,
барои он ки озид онҳо масъулияти дастаи мағлаи айнӣ зиёдтар мешавад дар майдон, барои он ки онҳо 10 нафара ҳастанд ва ман фикр дорам ки бозӣ хуб нишон медиҳад. Тут профессионалы не играют, да? Да, конечно, профессионалы здесь не играют, это играют в основном любители, и что отрадно, что любители, но они показывают очень качественный футбол, что доказывает и показывает, что в городе и в целом в республике футбол развивается в правильном направлении. И их игра дает еще раз почву для того, чтобы мы понимали, что мы двигаемся в правильном направлении. В составе обоих команд мы видим, какие-то там легионеры играют. Ну да, они играют, в нашем регламенте это любительская игра. Прописано все это. Ну, что хорошо, что они вносят некий такой шарм в этой игре. И как бы ребята хорошо играют, можно у них есть чему научиться. Ну, мы все понимаем, цель основная – это популяризация футбола. Это первое. Второе, этот турнир, вы как видели, были свидетелями неоднократно, это проходит в зимний период, когда народ, футбола очень мало, на улице холодно. И я дал бы очень должное всем командам, что они... Вот вы видели, какая погода была, какой снег был, несмотря на все это, ребята выходили, на поле играли. Я считаю, что это вот именно те люди, на которых можно смотреть и любить футбол и учиться чему-то. шояд гармии ҳаво ва майдони сунъӣ таъсир расон ки дастаҳо дар қисмати дуюм чандон фаъол набуданд, агарчи ҳолатҳои голзанӣ доштанд. то охири бозӣ ҳисоби қисми якум тағйир наёфт ва ғолиб дар задани зарбаҳои 11-метра маълум гардид ки дар он бахт барои дастаи калхози Россия хандид ва онҳо барои аввалин маротиб соҳиби ҷоми шаҳрдорӣ шуданд. дар расми ҷоизасупорӣ чанд нафар аз дастандаркороне ки тӯли бештар аз 2 моҳ дар баргузории ин мусобиқа заҳмат кашиданд бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. сипас беҳтаринҳои мусобиқа дар номинатсияҳои беҳтарин бозингар, нишонзан ва дарвозабон низ қадрдонӣ гаштанд.
به همین ترتیب دسته میرزاچول صاحب مقام سیوم، دسته محله عینی ناحیه رودکی جای دوم و دسته کلخاز روسیه قهرمان جام شهرداری گشته با تحفه های مالی و مدال و جام سرفراز گشتند. برای مخلصان فوتبال برای سلام خودم میرسانم همتون برای دستگیری کردن رحمت میگم. رئیس شهر محترم رستمی مامالی به رحمت رشد فوتبال هم خیلی دستگیری کرده استن همون کسب رحمت میگیم و فدراسیون فوتبال شهرداری با 8 سال شد همین تشکیلی دا اشتراک میکنیم. اولین بار چمپیون شدیم. همین چمپیون شدگی ما همین زحمتی همین بچه‌ها رو همه رو تبریک میکنم. مخلص فوتبال رو همه را تبریک میکنم. دستگیری بچه‌ها ما چمپیون شدیم. خوب دوستان عزیز، واقعا من آن چیزی که میخواستیم در این برنامه برای شما پیشکش کنیم. در همین جا برنامه ما به انجام رسد. خیر.